Дастаи Мадриди Реал ба монанди Барселона мехоҳад таҳфифи калон гузаронад. Зидан бо Перес ҷанҷол кард. Ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. Ба ҳама салом дӯстон. Шумо қарор доред дар канали Sports TG аз шумо лайк ва обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо ба зур шинед мо бошад сар мекунем. Рафтем. охирон вақтҳо мо дар бораи Барса бисёри бад гап задем, алахусус дар бораи таҳфие ки даста тайёр аст тобистон гузаронад. Гӯш кунед, ҳамин хел таърих низ дар Мадрид рух медиҳад. Дар ин бора сомонаи АС менависад. Дастаи шоҳона тайёр аст бо якчанд бозингарони худ ҷудо шавад ва мехоҳад аз ин таҳфиф аз 100 миллион евро зиёд ба даст биёрад. Реалро метавонад Гарит Бейл тарк кунад. Барои бозингари валиявӣ на кам аз 32 миллион евро мехоҳанд. Боз дастаро метавонад Хамес Родригес иваз намояд. Дар даста ӯро низ ба 32 миллион евро баҳо медиҳанд. Алваро Адриазоло ва Лукас Васкес бо нархи 16 миллион евро ҳар як кадомаш фурӯхта мешавад. Барои Мариано Диаз Реал мехоҳад 13 миллион евро кор кунад. Барои Начо бошад 12 миллион евро. Дар мом ягон ном ба мо саволи зиёдатӣ намедиҳад. Бо ин бозингарон бояд Реал кимкайҳо ҷудо мешуд. Чизе ки дорем ҳамонро дорем. Агар шумо аҳамият дода бошед, нархи бозингарон хело паст мебошанд. ҳадди аққал аз соли гузашта нархашон кам шудааст. Вирусе ки дар ҷони одамон задааст, ҳатто бозори трансфериро иваз намудааст. Барои ҳамин ҳатто дастаҳои миёнае ки буҷети хоксорона доранд, метавонанд ба дастаҳои худ то футболбозонро биёранд. Мебинем кадом клубҳо аз ин шанс истифода мебаранд. Ба ягон ҷо наравед, хабарҳои шавқовар ҳоло дар пеш аст. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. Барои зиқ нашудан дар карантин шумо метавонед ба ссилка комментария буда даромада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб гардед. Агар боз дар вақти регистратсия дар ҷои промокод TOUCHFOOD нависед, ба шумо $100 тӯҳфа медиҳанд. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Дар бораи бозингарони Реал гап задем, акнун гап мезанем дар бораи тренери ӯ. Дар ин ҷо ҳаст дар бораи чӣ гап задан. Гӯш кунед, чӣ хеле ки Летен Спорт менависад, Зейнедин Зидан метавонад дастаи шоҳонаро ба наздикӣ тарк кунад. хабар аст ки Зизу бо роҳбарияти даста ҷанҷол кардааст, махсусан бо Флорентина Перес. Ба мутахассиси фаронсавӣ бо диққат Ювентус нигоҳ дорад. Дастаи Турини аз ин вазъияти шиддатнок мехоҳад истифода барад ва Зиданро ба даста даъват намояд. ҳамин тавр Зидан ва Роналдо метавонанд боз бо ҳамдигар кор кунанд, лекин дар Италия ва нигоҳ кардан ба ин хело шавқовар хоҳад шуд. биёед ошкорона гап мезанем. Номзади сари дар даста норасанда нест ва агар ӯро хориҷам кунад, ягон кас дар ҳайрат намемонад. Дар бораи Зизу бошад ва гузаштани ӯ ба Ювентус чанд қадар рост бошад, гуфтан мушкил аст. аз як тараф гирем мумкин аст гузариш, аз як тарафи дигар бошад Реал ӯро бе ҳичи сар намедиҳад. дар охир шартномаи ӯ бо дастаи шоҳона 2 соли дигар фаъолият мекунад ва дар маҷмӯъ ин дастаро низ барои Зидан сохтанд. ну на ҳамаи трансферҳо бо розигии ӯ буданд, лекин ин чизро ҳам ба қайд гирифтан мумкин аст. ин хабар шояд як хел бозингаронро хурсанд кунад, алахусус ҷавононро, ки Зизу навқадар хоҳиши онҳоро дар состави асосӣ ҷой карданро дорад. чӣ хеле ки мегӯянд зинда бошем, ҳамаашро мебинем. Манчестер Юнайтед ба позашини ки Атлетико Саул нишона гирифтааст. аз ҳама шавқовараш он аст ки дар ин бора якчанд манбаъҳо менависанд ва ҳар яки онҳо тафсилоти худро доранд. Масалан, Экспресс хабар медиҳад ки Девҳои сурх тайёранд барои бозингари испанӣ шартномаи 5 сола пешниҳод кунанд. маош бошад 200 000 фунт дар як ҳафта. дар ин вақт ӯ дар Атлетико Мадрид 115 000 кор мекунад. дигар бино Стандарт менависад ки дар сӯзишномаи ӯ тавонпулиаш 150 миллион евро навишта шудааст. аммо матрасникон мефаҳманд ки ин маблағро ҳозир барои бозингар ҳеҷ кас пардохт намекунад ва варианти фурӯши ӯро бо нархи 75 миллион евро нигоҳ доранд. ҳамин тавр ба мо ишора мекунанд ки дастаи испанӣ зид нест ки ӯро фурӯшад ва бо ёрии трансфери ӯ мехоҳад бюҷети худро соз кунад. ӯро ба фикрам ҳамчун ивазшавандаи Пол Погба мебинам ва бовар кунед, ӯ ивазшавандаи арзанда аст. Саул бозингари универсалӣ мебошад ва дар ҳама минтақаҳои майдон барои даста фоидаовар аст. дар умум бо Погба монанданд ва чӣ хеле ки ман фикр дорам, агар ин трансфер рух диҳад, мухлисони МЮ хурсанд хоҳанд шуд. Погба аллакай дар ҷони ҳама зада аст. барои ҳамин ӯро бо Саул иваз кунанд хушбахтии ҳама мешавад. Полро бошад дар ин ҳолат ё Реал ё ин ки Ювентус интизор аст. бо ҳамин дастаҳо ояндаи бозингари фаронсавиро пайваст мекунанд. чӣ хеле ки Марка хабар медиҳад, Антуан Гризман нияти тарк кардани Барселонаро надорад. хабар аст ки бозингари фаронсавӣ аз хабарҳое ки дастаи каталонӣ мехоҳад Неймар ва Лаутаро Мартинесро харад наметарсад ва тайёр аст бо онҳо барои состави асосӣ рақобат бандад. ин ягон ҷои тааҷҷубовараш нест. ӯ роини Гризман ба ӯ иҷозат медиҳад ки бо дилхоҳ ҳамлагари ҷаҳон рақобат бандад, лекин дар ин ҷо на ҳамаи чиз аз ӯ вобастагӣ дорад. маблағ ҳамаи чизро ҳал мекунад ва чӣ хеле ки медонем Барселона пул надорад. даста ҳама ин бозингаронро хӯронда
наметавонад ва бояд бо яке аз онҳо ҷудо шавад ва дар маҷмӯъ ба Барселона ду топ форвард чӣ лозим аст? ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.